салом бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. натиҷагирӣ аз фаъолияти сохторҳои шаҳрии ҳизб давоми соли 2022 ва вазифаҳо барои фаъолияти Минбаъда. дар назди муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмоишгоҳи байналмилалӣ оид ба омӯзиши изотопҳо дар пиряхҳо ва қабати ях ба фаъолият оғоз намуд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи гузарондани интихоботи машваратчиёни халқии судҳои ҳарбии гарнизонҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 20 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. интихоботи машваратчиёни халқии судҳои ҳарбии гарнизонҳо аз 1 то 14 феврали соли 2023 гузаронда шавад. ҳайати фармондеҳии қисмҳои ҳарбӣ ва сохторҳое ки дар онҳо хизмати ҳарбӣ пешбинӣ гардидааст, дар мувофиқа бо раисони шаҳру ноҳияҳое ки дар ҳудуди онҳо қисмҳои ҳарбӣ ва сохторҳои дар онҳо хизмати ҳарбӣ пешбинӣ гардида ҷойгир мебошанд, дар муҳлати муқаррарнамудаи банди 1 фармони мазкур гузарондани интихоботи машваратчиёни халқии судҳои ҳарбии гарнизонҳоро мутобиқи низомнома дар бораи машваратчиёни халқӣ таъмин намоянд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 19 январи соли 2023. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи аз вазифаи директори агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон ховари назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Сиддиқ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сиддиқ Саидалӣ Раҷабалӣ бо сабаби ба нафқа баромадан аз вазифаи директори агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон ховари назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Тоҳир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Муродзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муродзода Дусмурод Ҳаид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи аз вазифаи директори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Бародзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Бародзода Бобохон Хол бо сабаби ба нафқа баромадан аз вазифаи директори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Шамсиддинзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шамсиддинзода Субҳиддин Шамсиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Қиёмиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии омури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 19 январи соли 2023. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Нуъмон Шаҳлобону бо сабаби ба нафқа баромадан аз вазифаи муовини директори муассисаи давлатии осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 19 январи соли 2023.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Қиёмиддин муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи директори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ашурализода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ашурализода Абдураҳмон Ашуралӣ директори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Маҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Маҳмадзода Сафаралӣ Маҳмад сардори хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи сардори хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Нодирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Нодирзода Имадшоҳ сардори хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат ва муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 дар бораи директори агентии миллии иттилоотии тоҷикистон ховари назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Шамсиддинзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шамсиддинзода Субҳиддин Шамсиддин директори агентии миллии иттилоотии тоҷикистон ховари назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. дар баробари сохторҳои шаҳрӣ ҳамзамон ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд бо кормандони сохтору мақомоти ноҳиявӣ низ идома дорад. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе навбат мулоқот вобаста ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандони соҳаи коммуналӣ баргузор шуд. ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд доир ба шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар дар корхонаву ташкилот ва шаҳраку маҳаллаҳо идома дорад. дар ноҳияи Фирдавсӣ мулоқоти навбатии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ бо кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории боғу гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакон баргузор гардид. дар раванди ҳамоиши маърифатӣ масъулини сохторҳои марбутаи ноҳиявӣ баромад намуда бандҳои паёмро ба кормандон шаҳр доданд. гуфта шуд ки зимни ирояи паёми худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи самтҳои сиёсати дохиливу хориҷии мамлакатро таҳлил намуда барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон ва рушди бахшҳои гуногуни ҷомеа таклифу пешниҳодҳои худро баён доштанд. ин ҳама бо рақамҳои мушаххас дар ҷараёни ин мулоқот ба кормандони ин муассисаи коммуналии ноҳияи Фирдавсӣ пешниҳод гардид. бо ишора ба нуқтаҳои паём таъкид шуд ки танҳо дар 5 соли охир аз ҷониби соҳибкорони мамлакат ба маблағи умумӣ беш аз 12 миллиард сомонӣ қариб 18 000 иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ сохта ба истифода супурда шудааст. дар ин замина дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт майдончаҳои зиёди варзишӣ низ бунёд шуданд. ҷое таъкид аст ки дар заминаи дастуру супоришҳои беосии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирҳои судманду амалҳои ободкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ давоми солҳои охир дар шаҳр шумораи зиёди майдончаҳои варзишӣ бунёд шудааст. дар ноҳияи Фирдавсӣ бошад ҳоло 62 майдонча мавҷуд аст ки маҳз ба хотири дар ҳолати хуб нигоҳ доштани иншооти мазкур муассисаи давлатии нигаҳдории боғу гулгаштҳо майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакон дар ин ноҳияи шаҳр як сол қабл ташкил шудааст. кормандони муассиса дар баробари корҳои ободонӣ ҳамзамон дар раванди чорабиниҳои сиёсию маърифатӣ низ фаъолона ширкат менамоянд. доир ба фаъолияти муассиса ва риояи фарҳанги шаҳрнишинӣ ҳам дар ҷараёни чорабинӣ андешҳои ҷолиб пешниҳод шуд.
طبق نشاندادهای آماری صف اعضای حزب در حدود پایتخت 78900 نفر را تشکیل می‌دهد که در اطراف 949 تشکیلات ابتدایی متحد شده در مقایسه با سال قبلی 26 تشکیلات ابتدایی افزایش یافته است. این معلومات ضمن مجلس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکرات تاجیکستان در شهر دوشنبه ابراز گردید. ضمن برگزاری جلسه کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه که با اشتراک معاون یکم رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان عبدالجبار عزیزی، معاون رئیس شهر دوشنبه، رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه، اعضای کمیته اجرایی شهری حزب، رئیسان کمیته های اجرایی ناحیوی حزب، کارمندان ساختارهای حزبی پایتخت، فعالان حزب و یک قطار وکیلان مجلس وکیلان خلقی شهری و ناحیوی راهاندازی شد. مسئله های گزارش رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه اوید به جنبش نتیجه های فعالیت ساختارهای شهری حزب در سال 2022 و وظیفه ها برای فعالیت من بعد تصدیق نقشه چرابینی ها اوید به آموزش و در عمل تطبیق نمودن پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان و مجلس عالی از 23 دکبر سال 2022 تصدیق نقشه کاری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه برای نیم ساله یکم سال 2023 و مسئله های جاری مورد بررسی قرار داده شد. در جلسه نوبتی نخست رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه باید با جنبش نتیجه های فعالیت ساختارهای شهری حزب در سال 2022 گزارش داده قید کرد که در این دوره حزبیان پایتخت تحت شعار برای پیشرفت و زندگی شایسته مردم جهت تامین رشد استوار و بامرامی مملکت از جمله مهیا کردن سطح و صفت ارزنده زندگی اهالی با شرکت فعالانه و اقدام و تشبس‌های خود در حیات سیاسی و اجتماعی نقش ارزنده گذاشته‌اند. در ادامه معاون اول رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان عزیزی عبدالجبار عبدالقهار با سخن برآمده ابراز داشتند که حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در دایره برنامه‌های سازنده خود زیر شعار برای پیشرفت و زندگی شایسته مردم صداقت خود را به ارزش‌های عمومی ملی استقلالیت و آزادی، دموکراتیا، ولایت قانون و برابر حقوقی ثابت نموده برای پیشرفت همه‌جانبه تاجیکستانی عزیز تمام تدبیرهای امکان پذیر را عملی گردانیده ایستاده است. در این ردیف مفصوف دایر به دستاورد و کامیابی و کمبودی و نورسایی‌های ساختارهای حزبی پایتخت در سال 2022 سخنرانی نموده جهت تحکیم و تقویت فعالیت در نزد کمیته و تشکیلات‌های ابتدایی حزبی وظیفه‌های مشخص گذاشتند. همچنین در ادامه جلسه معاون رئیس شهر دوشنبه دلبر عادلزاده سخن کرده ذکر نمودند که با سیاست خردمندانه و دوراندیشانه پیشوای ملت پیشروی کشور و آسایشتگی آن تامین گردید. تاجیکستان در این 31 سال با پیشرفت و کامیابی‌های بی‌نظیر نائل گشت. در برابر رشد همه منطقه‌ها پایتخت کشور با کل سیمای خود را دیگر کرد. در نتیجه عملی گردانی دستور سپارش و با تلاش‌های بی‌واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی دوشنبه شهر به یکی از شهرهای زیباترین جهان تبدیل یافت. اینچنین دیگر اشتراکداران نیز در ادامه این جلسه وابسته به شرح توضیح نقطه‌های مهم پیام پیشوای ملت که سراپا در برگیرنده آبادی و پیشرفت کشوری عزیزمان بود سخن کردند. مورد به ذکر است که پیام امساله پرزیدنت کشور چون همیشگی ماهیت سازندگی و برنامه‌ای داشته ifade کننده رشد استوار کشور میباشد. پرزیدنت کشور در پیام امساله درباره ترقیات و پیشرفت ساحه‌های اجتماعی، اقتصادی، علم و فرهنگ و سیاست داخلی و خارجی کشور مفصل ابراز اندیشه نموده وظیفه‌های من بعده حکومت جمهوری تاجیکستان را برای یک سال آینده مشخصاً بررسی نمودند. در فراورد جلسه یک قطار فعالان حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان برای سهم ارزنده در تطبیق هدف‌های آیین‌ناموی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان اینچنین بردن کارهای تشکیلی و سیاسی حزب، اشتراک فعالانه در کارهای جمعیتی، تقویت بخشیدن کارهای تبلیغاتی و تشویقاتی و مساعدت نمودن در بلند برداشتن نفوذ، استوار گردانیدن موقع حزب در جامعه با سپاسنامه و افتخارنامه سرفراز گردانیده شدند. با شرافت اقدام‌های سازنده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به مسئله استفاده ثمرناک ذخیره‌های آبی و آموزش پیره‌ها در نزد مؤسسه دولتی علمی مرکز آموزش پیره‌های اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان آزمایشگاه بین‌المللی اوید به آموزش ایزوتوپ‌ها در پیره‌ها و قبت یخ تشکیل کرده شده به فعالیت شروع نمود. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان.
бахшида ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли ҳифзи пиряхҳо дар назди муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмоишгоҳи байналмилалӣ оид ба омӯзиши изотопҳо ва пиряхҳо ва қабати ях ба фаъолият шурӯъ кард, ки таҷҳизоти лабораторӣ аз ҷониби Агентии амнияти химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Агентии байналмилалии нерӯи атомӣ дастрас гардидааст. Бояд гуфт, ки озмоишгоҳи мазкур бо мақсади боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши пиряхҳо ифтитоҳ гардида, дар доираи ҳамкориҳои судманд таҷҳизоти лазерии Пикаро дар озмоишгоҳ насб гардид. дастгоҳи мазкур имконият медиҳад, ки омӯзиши изотопии пиряхҳо ва қабати барф минбаъд бо тарзҳои инноватсионӣ ба роҳ монда шавад. гуфта шуд, ки мутахассисони маркази озмоишӣ ҷиҳати аз худ кардани тарзҳои тадқиқоти изотопии пиряхҳо муддати 1 моҳ дар давлати Австрия таҷриба омӯхтанд. бояд гуфт, ки чунин озмоишгоҳ дар сатҳи ҷаҳонӣ ниҳоят кам буда, ба роҳ мондани он дар маркази омӯзиши пиряхҳо як нав навоварӣ ва инчунин тарзҳои нави ба роҳ мондани тадқиқоти пиряхҳо ба шумор меравад. бинандагони гиромӣ, бо нашри ин матлаб расидаем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. Хайр саломат бошед.